Мунтахаби футболи Тоҷикистон дар аввалин бозии гурӯҳии ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ 2023 бозии худро анҷом дод. Рақиби шогирдони Петр Шегр дар дидори нахустини гурӯҳӣ тими миллии футболи Туркманистон маҳсуб мешуд. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Тошкан баргузор шуда, бо натиҷаи мусовии 1-1 ҷамъбаст гардид. Ба ростӣ ки дар қисмати аввали вохӯрӣ мунтахаби Туркманистон назар ба якачини Тоҷикистон фаъолтар буд. футболбозони туркманистонӣ якчанд имкониятҳои хуби голзаниро низ созмон дода тавонистанд. Миллипӯшони мо билохира дар дақиқаи 46-уми дидор имкони голзанӣ пайдо намуданд, вале дар ниҳоят қисмати аввали майдондорӣ бидуни задани гол ба анҷом расид ва баъд аз танаффус якачини Тоҷикистон каме ҳам бошад фаъол шуд ва дар дақиқаи 56-уми рақобат ҳамлагари марказии мунтахаби Тоҷикистон Манучер Ҷалилов ҳолати 1-1 бо дарвозабони тими миллии Туркманистон ро истифода карда натавонист. Аммо баъд аз он ки Манучер аз шонси худ самаранок истифода набурд, рақиб ба задани гол мушарраф гардид. Голро дар дақиқаи 57-уми майдондорӣ Мурад Аннаев вориди тури дарвозаи Рустам Ятимов гардонид. Ёдовар мешавем ки зарбаи анҷомдодаи футболбозони рақибро дарвозабони мунтахаби кишвари мо баргардонид. Аммо дар кӯшиши дуюм Мурад Аннаев ки озод буд тавонист бидуни мушкилӣ тӯбро вориди тури дарвозаи якачини Тоҷикистон бисозад. Ҳамин тавр баъд аз он ки гол ба дарвозаи мунтахаби Тоҷикистон ворид шуд, футболбозон каме фаъолтар шуданд ва якчанд ҳуҷумҳои хатарнокро ҳам созмон доданд. бахусус дар дақиқаи 74-уми рақобат аз партофти Манучер Сафаров касе истифода карда натавонист, вагарна ин ҳуҷум метавонист ба гол табдил биёбад. 4 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ, якачини Тоҷикистон зарбаи ҷаримавӣ иҷро намуд ки Эҳсони Паншанбе ҷониби ҷаримагоҳи рақиб ирсол намуд. Мубориза барои дарёфти тӯб бештар буд ва дар ниҳоят Нуриддин Ҳамроқулов ду маротиба пайҳам зарба анҷом дод ки дар кӯшиши дуюм ин футболбоз тавонист тӯбро вориди тури дарвозаи якачини Туркманистон бисозад. Ҳамин тавр зарбаи Нуриддин Ҳамроқулов Тоҷикистонро аз бохт дар ҷоми Кафа наҷот дод. ҳамин гуна бозии нахустинро Тоҷикистон дар муқобили Туркманистон бо натиҷаи мусовии 1-1 ҷамъбаст намуд. дар дидори дигар Ӯзбекистон Умонро бо ҳисоби 3-0 ноком гардонид. дар доираи рақобатҳои даври дуюми гурӯҳӣ мунтахаби Тоҷикистон бо Умон ва Туркманистон бошад бо Ӯзбекистон бозӣ мекунанд. ин дидорҳо рӯзи 14 июн доир мешавад.